ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи ахборро манзури шумо мегардонем. дар натиҷаи бароҳ мондани тадбирҳои ободонию созандагӣ дар доираи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ва ташаббусҳои созандаи роҳбарияти пойтахт, шаҳри Душанбе рӯз то рӯз симои худро тағйир дода ба шаҳри зебою дилрабо табдил меёбад. Барои тақвияти ин тадбирҳо ҳамарӯза дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Душанбе бо ҷалби кормандони ташкилоту муассисаҳо корҳои ободонию созандагӣ гузаронида мешаванд. аз ҷумла дар доираи татбиқи нақшачорабинӣ ҷиҳати бунёд ва навсозии роҳҳои пойтахт ва бо мақсади дар сатҳи байналмилалӣ мутобиқ намудани роҳҳо бо ҷалби мутахассисон ва техникаҳои соҳавӣ навсозӣ ва мунфаршкунии роҳҳо дар сатҳи баланд идома дорад. бобо Калон Аминзода гузориш медиҳад. дар заминаи таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба дастоварҳои назаррас ноил мегардад. аз ҷониби ҳукумати мамлакат ва ҳам роҳбарияти шаҳр чораҳои зарурӣ андешида мешаваду роҳҳои ҳудудии пойтахт таъмиру навсозӣ карда мешаванд. бо ташаббуси кормандони ташкилоту муассисаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе барои дар сатҳи зарурӣ нигоҳ доштани роҳҳои автомобилгард ва пиёдагарди ҳудуди хиёбонҳои шаҳри Душанбе корҳои таъмиру азнавсозӣ бо маром ҷараён дорад. давоми 9 моҳи аввали соли 2017 бошад дар шаҳри Душанбе наздики 53 километри роҳ навсозӣ ва таъмиру таҷдид гардида ба истифода дода шудааст. айни ҳол бо мақсади фароҳам овардани имконоти замонавӣ барои ҳаракати нақлиёт дар кӯчаи Фотеҳ Ниёзии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе бо истифода аз техникави механизмҳои мавҷуда аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сохтмони кишвар 2012 мунфаршкунии роҳҳо бо сифати зарурии ҷавобгӯ бар талабот идома дорад. корҳои ободонии созандагӣ дар шаҳри Душанбе бо сифати баланд идома дорад. дар асоси дастури супориши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мо сохтмончиёни ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сохтмони кишвар 2012 дар кӯчаи Фотеҳ Ниёзӣ зиёда аз 1 километр роҳро пурра бо сифати баланди байналмилалӣ идома дода ба анҷом расонист. дар ин роҳ зиёда аз 20 техникаҳои замонавӣ бо ҷалби 70 нафар мутахассисони маҳаллӣ ин роҳ пурра ба анҷом расонида шуда истодааст. баъди мавриди истифода қарор гирифтани иншооти мавҷуда ронандагону мусофирон дар ин кӯчаву хиёбони шаҳри Душанбе аз имкони замонавии хизматрасонӣ баҳравар мешаванд. гуфта мешавад ки истифодаву техникаву таҷҳизоти муосир ва ҷалби коргарону мутахассисони баландихтисос асоси муваффақият дар самти бунёди роҳҳои ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ дар пойтахт дониста мешавад. дар маҷмӯъ ҳоло танҳо аз тарафи муассисаи давлатии раёсатии сохтмон аз навсозӣ ва таъмири роҳу кӯпрукҳои шаҳри Душанбе корҳои сохтмонӣ дар 9 иншоот ҷараён дорад. чунин корҳои ободонӣ имконият медиҳад ки роҳҳои автомобилгарди ҳудуди пойтахт пурра таъмиру навсозӣ гардад ки ин бевосита барои рафту омади озоди воситаи нақлиёт дар тамоми фасли сол замина хоҳад гузошт. Бобокалон Аминзода, Озери Фатҳулло, мақсади мақсад, Душанбе, Ахбор. истеъмоли ғизои солим асоси сиҳати аҳолист. тахминан 40% бемориҳои кӯдакони сину соли мактабӣ аз ғизои нодуруст ва риоя накардани меъёрҳои гигиенӣ ба вуҷуд меоянд. бо мақсади таъмини шароит барои ҳифз ва таҳкими саломатии хонандагон охирин моҳи сентябри соли равон стратегияи рушди устувори ғизои мактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул гардид ки татбиқи он дар 3 давра амалӣ шуда то соли 2027 идома меёбад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон. феълан дар 3874 муассисаи таҳсилоти умумии мамлакат беш аз 1 миллион кӯдак ба таҳсил фаро гирифта шудаанд. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаи умумии ҷаҳонии озуқаи созмони милали муттаҳид айни замон беш аз 370 000 хонандагони синфҳои ибтидоӣ дар 2000 мактаби 52 ноҳияи кишвар бо маводи ғизоӣ таъмин мебошанд. таъмин намудани хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ бо ғизои мактабӣ бо ғизои солим яке аз мақсадҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. яъне таъмин намудани хонандагони синфҳои ибтидоӣ, яъне синфҳои 1-4 бо ғизои гарми ғизои солим барои ҳавасманд намудани хонандагон асқит кардани маводи таълимӣ, барои дарк кардани он фанҳои омӯзишӣ ва барои рушди организми ҳар як хонанда
нақши муҳиме мебозад. таҳлилҳои олимони соҳаи тиб муайян намуданд ки истеъмоли ғизои солим дар давраи кӯдакӣ муҳим аст ва чунин раванд дар инкишофи нерӯи зеҳнии хонанда нақши калидӣ дорад. бо қабули стратегияи нави рушди устувори ғизои мактабӣ мушкилоти ҷойдошта бартараф ва хонандагони синфҳои ибтидоӣ дигар муассисаҳои таълимии ҷумҳурӣ бо хӯроки яквақтаи ғизонокияш баланд таъмин мешаванд. стратегияи мазкур ба 3 давра тақсим карда шудааст ва ҳар як давра марҳилаҳои худро дорост ки дар ҳар як марҳила вазифагузорӣ карда шудааст вазорату идораҳои дахлдор барои чорабиниҳое ки анҷом дода бояд шавад. марҳилаи аввал ин марҳилае ҳаст ки заминагузорӣ ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва ба шаклу тартиби ташкили ғизои мактабӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ мебошад. пас аз пайдарпай татбиқ кардани марҳилаҳое ки дар стратегия қайд карда шудааст, заминае пайдо мешавад дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки хонандагони синфҳои ибтидоии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва дар оянда хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таҳсилоти умумии кишвар бо ғизои солим таъмин карда шавад. аз рӯи маълумоти оморӣ аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳолати 1 январи соли 2017 8 миллиону 74 ҳазор нафарро ташкил дод ки 74% он дар деҳот зиндагӣ мекунанд ва 34% аҳолӣ аз кӯдакони то синни 14 сола иборат мебошанд. дар ҳамкорӣ бо шаракони рушд то соли 2020 дар ҷумҳурӣ ба ҳамун 50 мактабҳое ки ҳамчун мактабҳои таҷрибавӣ интихоб шуданд ва айни ҳол 8-9 мактаб ҳамчун таҷрибавӣ таи 3 сол шудааст ки фаъолият медонанд. мо метавонем ки ба ҳамин усул баъди соли 2020 маблағгузориро аз ҳисоби буҷаи давлат зина ба зина ба роҳ монем ва мақсади ниҳоии ин стратегия ба он равона шудааст ки то соли 2027 ё 2030 тамоми мактабачҳое ки дар ҷумҳурӣ таҳсил мекунанд бо ғизои гарм, ғизои хӯрокаи серғизо аз ҳисоби буҷа ё аз ҳисоби дигар сарпарастон бояд таъмин карда шавад. дар иҷрои талаботи стратегияи мазкур вазорати идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои мамлакат муваззаф гардидаанд. дар танҳоӣ ягон масъалаи ташкил кардани ғизои мактабӣ ва рушди ин ғизо дар мактабҳо ҳалли худро намеёбад. ин вобастагӣ дорад ба бисёр вазорату идораҳои марбута. агар мисол саломатии таҳияи ҳуҷҷатҳои ҳуқуқи меъёрӣ барои ташкил кардани ғизои мактабӣ ба вазорати тандурустӣ вобаст дошта бошад, пас таъмин намудани ғизо умуман хӯрока дар ин мактабҳо аз вазорати кишоварзӣ хеле вобастагии зиёд дорад. чунки мо дар стратегия нишон додем ки ба кадом роҳҳо мо метавонем ки чӣ захира ва чӣ таъмин кардани маҳсулотҳои хӯрокие ки барои мактабачон лозим аст, ин чӣ аз мақомотҳои маҳаллии ҳокимияти давлатӣ дар ҷой ва чӣ аз директорони мактаб ва кумитаи замин ва дигар вазоратҳо вобастагии калон дорад. феълан системаи ғизои мактабӣ дар бештари муассисаҳои мамлакат ҷорӣ нест ва чунин раванд марҳила ба марҳила дар асоси стратегияи мазкур роҳи ҳалашро пайдо хоҳад кард. яке аз мақсадҳои асосии стратегия ва нақшаи чорабиниҳои қабул кардаи он замина мегузорад ба он ки дар назди муассисаҳои таҳсилоти умумии кишвар хоҷагиҳои ёрасон таъсис дода шавад ва он лоиҳаҳои пилотие ки татбиқ карда шуда истодааст аллакай дар якчанд муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ташкил намудани хоҷагиҳои ёрасони назди мактабӣ, ташкил намудани гармхонаҳо барои истеҳсол кардани меваю сабзавот ва ташкил кардани боғҳо ки аз меваҷоти он истифода бурда барои таъмин намудани хонандагони муассисаҳои таҳсилоти бо хӯроки гам равона карда мешавад. яъне қабул намудани стратегияи мазкур маҳз равона карда шудааст барои ҷалби ҳамаҷонибаи иқтидору имкониятҳои мавҷуда барои ташкил намудани хӯроки гарм тавассути ташкил намудани хоҷагиҳои ёрасони назди мактабӣ, таъсиси гармхонаҳо, таъсиси
боғу токпарварӣ. рушди системаи ғизои мактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои фаъолнокии фарогирии муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, беҳтаргардонӣ аз худкунии донишҳо ва коҳиш додани бемориҳо мусоида намуда барои вусъатёбии тарзи ҳаёти солим замина фароҳам месозад. нишондодҳои дигаре ки ба ғизо вобастагӣ дорад, ин камвазнӣ чӣ дар байни занон ва чӣ дар байни кӯдакони синни то 5 сола ба шумор меравад ва тадқиқот нишон дод ки 26% кӯдакони синни то 5 сола қадпастӣ азият мекашанд ва дар байни занон қобили таваллуд бошад, ин нишондод 11%-ро ташкил дод. дар ин самт акнун чораҳои зарурӣ амалӣ мешавад ва тамоми хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар натиҷаи татбиқи стратегия бо таоми ғизонокияш баланд таъмин карда мешаванд. иқдоми навбатии ҳукумати мамлакат қабули стратегияи рушди устувори ғизои мактабӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон оянда имкон фароҳам месозад ки сифати таълиму тарбияи хонандагони синфҳои ибтидоӣ, муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурӣ беҳтар ва сатҳи зиндагии аҳолӣ боло бардошта шавад. зоиршоҳи тағоимрод, маъруфи абдулло, ахбор. давоми чанд рӯзи охир бар асари амалҳои террористӣ дар ҷумҳурии исломии афғонистон зиёда аз 100 нафар аз ҷумла 80 корманди мақомоти полис ва хизматчиёни ҳарбӣ ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. дар Мексика 6 узви гурӯҳи нашаҷаллоб аз ҷониби сохторҳои қудратӣ нобуд карда шуд. шарҳи хабарҳо аз хориҷи мамлакат. бар асари амали мудҳиши террористӣ дар вилояти қандаҳори ҷумҳурии исломии афғонистон 43 низомӣ ба ҳалокат расида, 9 каси дигар ҷароҳат бардошт. ду террористи худкуш мошинҳои бо маводи тарканда муҷаҳҳазро дар қароргоҳи хизматчиёни артиши афғонистон дар вулустолии Майванд тарк монда, дигар террористони аз яроқ ҷониби низомиён оташ кушоданд. мувофиқи маълумоти васоити ахбори оммаи маҳаллӣ, тақдири 6 хизматчии ҳарбии дигар номаълум аст. пас аз амали маргбори террористӣ, амалиёти ҳарбии ҳавоӣ роҳандозӣ гардида, ҳамаи террористон нобуд карда шуданд. давоми чанд рӯзи охир бар асари амалҳои террористӣ дар бинои мақомоти полиси вилояти Пактиё, бинои вулустволии Андари вилояти Ғазнӣ ва қароргоҳи низомиён дар вилояти Қандаҳор зиёда аз 100 нафар аз ҷумла 80 корманди мақомоти полис ва хизматчиёни ҳарбӣ ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. шаҳри Марравии Филиппин пас аз амалиёти зидди террористӣ ки чанд моҳ идома ёфт, ба харобазор табдил шудааст. ҳукуматдорони ин кишвар аз тасарруфи гурӯҳҳои террористӣ пурра озод гардидани шаҳрро тасдиқ намуда, барои ба хонаҳояшон баргаштани сокинон иҷозат доданд, аммо дар рафти мушакборон аксари биноҳо хароб гардиданд. дар натиҷаи амалиёти тӯлонӣ зиёда аз 820 террорист нобуд карда шуданд. дар штати Сонораи Мексика кормандони сохторҳои қудратӣ 5 силоҳбадастро безарар гардониданд. тавре расонаҳои хабарӣ иттилоъ медиҳанд, ҳангоме ки кормандони мақомоти полис як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Элмосилоро кофтуков доштанд, силоҳбадастони ҷониби онҳо оташ кушоданд. дар рафти тирпаронии ҷавобии кормандони сохторҳои қудратӣ, ҳамаи ҷинояткорон нобуд карда шуданд. аз рӯи маълумоти кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, ҷинояткорон дар манзили истиқоматӣ дар ҳаҷми калон маводи нашъоварро нигоҳ медоштанд. ба ифтихори соли ҷавонон дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Қурғонтепа фестивал озмуни ҷумҳуриявии мусиқии касбии наврасону ҷавонон таҳти унвони тараннуми ҷавонӣ ва саодат баргузор гардид ки дар он алоқамандони санъату ҳунар ва овозхонҳои соҳибистеъдод аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят иштирок намуданд. гузориши Абдурозиқи азиз. дар доираи гиромидошт аз соли ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон номгӯи зиёди чорабиниҳои фарҳангиву тарбиявӣ баргузор карда мешаванд ки ҳадаф аз он тарбия намудани ҷавонон дар рӯҳияи зебоипарастӣ ва худшиносии миллӣ арзёбӣ мешавад. фестивал озмуни ҷумҳуриявии мусиқии касбии наврасону ҷавонон таҳти унвони тараннуми ҷавонӣ ва саодат дар асоси нақшаи кории ташкилоти ҷамъиятии ҷавонон созандагони ватан иттифоқи композиторони тоҷикистон баргузор карда шуд. тараннуми ҷавонӣ ва саодат ном гирифтани чунин як фестивал озмуни ҷумҳуриявӣ бесабаб нест, зеро ки ин фестивал дар марҳилае доир мегардад ки соли 2017 бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар саросари кишвар соли ҷавонон эълон гардидааст ва хушбахтона басорамзист ки дар соли ҷавонон миллати сарбаланди тоҷик аз 25-умин солгарди яке аз санаҳои бисёр таърихиву тақдирсози миллати тоҷик, яъне санаи баргузории иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил менамоянд.
در فستیوال مذکور نمایندگان حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان و اتفاق آهنگسازان جمهوری شرکت ورزیده چاره‌بینی نخستین فرهنگی را در دریافت استعدادهای نو و کشف سرایندگان و نوازندگان جوان مهم ارزیابی کردند. اون دستاوردهایی که ما امروز در ساحه اجتماعی، سیاست، فرهنگ و دیگر ساحات می‌بینیم، این تنها اون وقت به دست میاد که خلق کاملا سیاست سربری بهایی خود را درک کند. در تئاتر تازه بنیادی به نام عطا محمد جان شهر قرغون تپه صدها نفر علاقمندان سرود و موسیقی و ترانه‌های جالب و تندرستانه از همه شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون شرکت ورزیده هنری سرایندگی، مهارتی رقصیدن و مطربی خویش را پیشنهاد اعضای حکمان نمودند. در مجموع 27 نوع صنعت موسیقی کسبی پیشکش حاضرین گردانیده شد. نورسان و جوانان از همه شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون هنر زیبای موسیقی و آوازخوانی خود را نشان دادند. در فستیوال آزمون جمهوریوی سرود و ترانه‌های صدا دادند که فراگیر مسائل ارزگذاری به فرهنگ ملی، دوست داشتن وطن و دیگر ارزش‌های میهن‌پرورانه بود. اعضای حکمان به اشتراکچیان سبقت موسیقی و هنر نورسان و جوانان بهای بلند دادند. در پی نتیجه گیری از آزمون فرهنگی موقع اول به هنرمند نورس تکیر میدل نوازنده اسباب فورتپیانو مناسب دانسته شد و سلطان حدزیف با سرود ایتالیایی قرار گرفتند. زینه سیوم نیز به 2 نفر زیورتشو فریشویف از شهر قرغون تپه و گروهی دایره نوازان مکتب صنعت بچگانه شهر نصیب گردیدند. غالبان آزمون و برندگان جایهای افتخاری با تحفه‌های مالیوی کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان سرفراز گردانیده شدند. با دیگر اشتراکچیان سپاسنامه‌ها و تحفه‌های هوسمندگردانی تقدیم کرده شد. فستیوال آزمون جمهوریوی موسیقی کسبی نورسان و جوانان تحت عنوان ترنم جوانی و سعادت در دیگر شهر و ولایت‌های تاجیکستان نیز برگزار کرده می شود. عبدالرزاق عزیز و عبدالله قادر، ولایت ختلون. اخبار. اینک در خصوص قلعه خلبوگ در ناحیه واسع موافق تحلیل‌های باستانشناسان در عصرهای 9-11 این قلعه همچون مرکز دولت خوتالان استفاده شده است. در دوره صاحب استقلال مملکت با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان این قلعه به نامگوی نگاره‌های نادر تاریخی وارد گردیده در سالهای اخیر برای تعمیر و تجدید و نوسازی آن کارهای زیادی انجام داده می شود. حکمت الله حسین‌زاده از ناحیه واسع گزارش می‌دهد. برقرار و احیای بازیافت‌های تاریخی و فرهنگی عبرت‌بخش گذشتگان برای غنی گشتن معنویات مردم و رشد فرهنگ زمینه استوار می‌گذارد. مؤسسه دولتی معمولگاه تاریخی و فرهنگی هولبوک ناحیه واسع یکی از قدیمی‌ترین یادگارهای تاریخی به شمار می‌رود که در عصرهای 9 و 11 همچون پایتخت دولت خوتالان معرفی می‌گردد. حکومت جمهوری تاجیکستان برای احیا نمودن این موضع تاریخی تدبیرهای مشخص اندیشیده حالا کارهای برقرارکنی در مرحله سیوم ادامه دارند. کارگران متخصصان تلاش دارند که این موضوع را در اساس پیشنهاد عالمان باستانشناس و نقشه های معماری دوباره برقرار نمایند. بازیافت باستانشناسان در آثارخانه هولبوگ جمع آوری کرده شده است که از قدیمی و آموزشی داشتن این مکان تاریخی شهادت می‌دهد. تاریخ هر یک بازیافت در اساس آموزشی پیوسته و تحقیقات‌های علمی معین شده از تاریخ بای و قدیمی این مؤسسه تاریخی شهادت می‌دهد. حکمت الله حسین‌زاده از ناحیه واسع برای برنامه اخبار. معارف در سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان همچون ساحه افضلیتناک به حساب رفته. توسط دستگیری‌های روزافزون این ساحه در مملکت برای علم‌آموزی نسل نورس و جوان شرایط ضروری فراهم آورده می‌شود. در سال جوانان، آموزگاران و دانشجویان دانشگاه دولتی قرغون تپه به نام نصیر خسرو تلاش دارند که طریق آموزش علم‌های معاصر با دستاوردهای نوی علمی کامیاب شده سهم خود را در رشد تاجیکستان گذارند. همکاران ما گزارش می‌دهند. طی 5 سال اخیر در دانشگاه دولتی قرغون تپه به نام نصیر خسرو دستاوردها زیاد بوده. صدارت دانشگاه در همدستی با آموزگاران کوشش کرده ایستادند که شاگردان لیاقتمند را در پیشرفت و ترقیات مملکت آماده سازند. به همگان معلوم است که حکومت جمهوری تاجیکستان برای در سطح بلند تربیت نمودن جوانان و سود کردن علم و دانش‌های زمانوی سعی کوشش زیاد به خرج داده ایستاده است. 80% آموزگاران دانشگاه دولتی قرغون تپه را جوانان تشکیل می‌دهند. امروز ریاست دانشگاه دولتی قرغون تپه برای مساعد فراهم آوردن موادهای تعلیمی، گذراندن درس‌های زمانوی تمام شرایط فراهم آورده. در این درگاه علم و دانش این زمان 12 فاکولته فعالیت داشته از روی اختصاص‌های گوناگون دانشجویان تحصیل می‌نمایند. برای در سطح بلند گذراندن درس‌های
замонавии муосир тамоми ҷавонон аз китобхонаи электроники дар донишгоҳ ташкил карда шудааст. он маводҳои таълимие ки ҷамъ оварда шудааст истифода мебаранд ва дар дарсҳои худ аз технологияи нави муосир истифода бурда тамоми маводҳои таълимиро ба донишҷӯён дастрас менамоянд. дар факултати менеҷменти донишгоҳ аз рӯи 6 ихтисос 835 нафар донишҷӯён таҳсил намуда 24 нафар омӯзгорони таҷрибадор фаъолияти пурсамар доранд. дар бораи шароитҳое ки дар донишгоҳи давлатии хурғонтепа аз он ҷумла дар факултати менеҷмент шароитҳо муҳайё карда шудааст, чи аз ҷиҳати доскаҳои электронӣ, синфхонаи компютерӣ, ман шароитҳои замонавӣ дар мо пурра муҳайё аст. боиси қайд аст ки танҳо дар соли 2017 дар донишгоҳ 2 бинои нави таълимӣ бо тамоми шароити илмомӯзӣ ва муҷаҳҳаз бо асбобу айёният дари худро барои омӯзгорон донишҷӯён боз намуд. ин ҳама пешравию муваффақиятҳо ки бо ташаббусу дастгирии давлату ҳукумат ба амал меояд омӯзгоронро водор месозад ки беҳтарин мутахассисонро омода созанд. 2 нафар барандагони ҷоизаи давлатӣ ба номи Исмоил Солмонӣ ҳастанд ки маҳз аз ҳисоби олимони ҷавони то 35 сола мебошанд ва ин дар сатҳи вилоят фикр мекунам ки дар ҷои аввал меистад, зеро кам донишгоҳони вилоят ҳастанд ки барандагони ҷоизаи давлатӣ ба номи Исмоили Солмонӣ доранд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои лозим шумораи олимони ҷавон дар донишгоҳи мазкур зиёд мегардад. ин ҳама ободкориву созандагии шароити хуби таълимӣ, дастрасии дастгоҳҳои ҳозиразамони таълимӣ омӯзгоронро водор месозад ки содиқона ба донишҷӯён сабақ омӯзанд. мо ҷавонон бисёрам шод ҳастем ки имрӯз сарвари давлати мо, пешвои муаззами мо ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёмҳои ҳарсолаи худ ҳамаҷониба дар бораи ҷавонону занҳон суханронӣ мекунанд. ин боиси ифтихор аст ва имрӯз шукронаи ҳамин тинҷию амонии давлат мекунем. дар оянда мо мақсад дорем ки боз ҳам аз ин да хубтару беҳтар кор ва фаъолият барем ва дар байни занону бонувону дар байни ҷавонон пешсаф бошем ва бигзор ҳамавақт дунёи мо тинҷу осудаву обод бошад. дар ҳақиқат донишгоҳи давлатии хурғонтепа ба номи Носири Хусрав дар даврони истиқлолият рӯ ба пешрафту тараққиёт аст. имрӯз ки шумораи олимони ҷавон зиёд мегарданд, роҳбарият низ кӯшиш менамояд ки нисбати ҳар кадоми онҳо ғамхорӣ зоҳир намояд ва дар роҳи илмомӯзии онҳо шароити хубро муҳайё созанд. бинандагони гиромӣ, бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкорони шуморо дар давоми рӯз буд дар нашрҳои минбаъдо ошно месозанд. бо мо бошед.